дар ноҳияи Шаҳринав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 36 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 10 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 7 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ҳамчунин як муассисаи давлатии таълимии мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи Шаҳринав, осоишгоҳи бемории сили Қаратоқ, литсеи касбии техникии рақами 11 ва якчанд кӯдакистонҳои хусусӣ ва назди шуъбаи маориф фаъолият доранд. муассисаи мо имрӯз барои гузарондани зимистонгузаронӣ ба пуррагӣ омода аст. Симхонаҳои мо бо системаи гармигирии мутамарказ пайваст карда шудааст. Симхонаҳо имрӯз пурра гарм аст. Хонандагон дар симхонаҳои гарм паи таълиму тарбия машғул шуда истодаанд. гуфтан ба маврид аст ки дар муассисаи мо зиёда аз 18 тонна ангишт ва 5 метри куби ҳезум захира намудаем ки ба пуррагӣ метавонем ки дар давраи тирамоҳу зимистони дар пеш истода ба пуррагӣ истифода барем. ва ҳаминро қайд карда гуфтанӣ ҳастам ки муассиса ба пуррагӣ бо низоми ягонаи гармидиҳӣ пайваст аст ва имрӯз симхонаҳо дохили симхонаҳо ба пуррагӣ бо системаи гармидиҳӣ ягона албатта гарм карда мешавад. тамоми ин муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав чун ҳамасола барои гузарондани фасли зимистони солҳои 2020 ва 2021 ҳамаҷониба тайёрӣ дида, дар анбори мактаб ангишту ҳезум ва сӯзишворӣ захира намудаанд. дар синфхонаҳои муассиса дар қисматашон печҳои аловӣ насб карда шудааст ва дар қисмати бинои нав печҳои барқӣ таҷҳизонида шудааст ва мо бо боварӣ гуфта метавонем ки имсол зимистони солҳои 2020-2021ро бе ягон камбудӣ паси сар мекунем. 18 симфоние ки ҳаст бо печкаҳои аловӣ таъмин мебошад. дар анбори муассиса ба миқдори 5 тонн ангишт ва 6 куб ҳезум захира карда шудааст. мо кӯшиш мекунем ки зимистони имсоларо бе ягон камбудӣ паси сар кунем. дар қатори таъмири хушсифат дар шуъбаи маориф ва муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020 ва 2021 ситоди махсус ташкил карда шудааст. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи Шаҳринав барои барномаи иттилооти Навид.